Амридин братчика куҷо ди охир рӯз мегашид ҳама кору бор мон дар куҷо мегардӣ? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Шеф, кабинетҳои ина муборак шумо. Худо муборак, худо муборак. Иҷро офис кардасан братан, офис. Офис кардасан. Ин барои чи офис аст? Барои ки барои ки Инстаграмда кунте бисёр шуда. Ин офис барои кунтеҳо. Чи одамое ки ахбор Да. На, Ин барои кунтеҳо офис баша братан. Так что так что ман номнавис мекунам. Ҳақиқои кор. Ман яташ нав баромарад и иро мо чанд сол шид даводав кардем, ҳамин рӯз борзош ҷавоб. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёвем, ки ссылкаш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Салом алейкум, субҳи содиқ бар шумо муборак. Як қиссаи навбатӣ барои наркомано. Марҳамат биродаро, қисса яке форид, лайка жалет накунед. Аз железнодорожный вокзал Света савор меши поезда. Поезд ам шарақ парақ шарақ парақ рафта як саат мера, 2 саат мера. Бечора духтаре ки мазаш мегреза. Кисели месяч нибдай, мазаш мегреза. Мехез мера туалет. Оста прикладкаши мегира. Форточки туалет мекуна, ай форточка хеб мепартоя. Хай поездам скорости баланд шах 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 рафтеса. Ҳамин момент равлуи рӯи поезд як наркоман задагӣ афгор ҳамин хел чизеро уйла када уйла када рафтеста. Ҳамон прокладка меояд дар пешониш мечаспа. Наркомани афгор ҳамин хел ай пешони ҳамин хел оста ҳамин хел ҳамин хел шах шах силимат мекуна. Нигоҳ мекуна, хунлола ақлш намегир, чӣ меге? Вроде лати лати мулоиму наке пешониро кафонда чи то хунлола.